Ба YouTube канали Tajik Show Kids обуна шавед ва аз суҳбат бо кӯдакони ҳозирҷавоб ҳаловат баред. Асл? Бале. Шумо назме? Худон дурустме? Коро зӯрме? Номтон се шумо? Амирҷон. Амирҷон, Амирҷон. Баланд баланд гавз метонед бе? Баланд баланд гавз мечи? Баланд баланд бего. Номтон аз гӯед, баланд ки. Амирҷон. Амирҷон, Амирҷон чанд сола? 5 сола. Амирҷон 5 сола. Вай ми боғча меридми ё мактаб? Боғча. Боғча, боғча зӯрми? Шароити ҳамаш нағзми? Ҳа, дуруст. Мани шумо ягон ҷо дидагими? А куҷо мӯлди диги? А Келинпошо. А Келинпошо. А Таҷикшо китса медидидми? Келинпошо нағзтар дидид де? Зӯр шудааст. Куҷош маъқул шуд ҳама? Куҷош ҳами эстон бигиром мондед? Колбоси худ мешинам. Ҳамҷош маъқул шуд ме? Колбоси хӯри ошон. Колбоси худа мешинад. Сани вай мегӯяд. Чӣ мегӯяд? Сани келин мегӯяд. Ой келин мегӯяд. Аслан бе гуфта мебурад. Сани соат 7:30 шуд, ақамирхон меравед мегӯяд. Не, беҷон соат 6 мегӯяд. Сани ҳама соати маки кор мекунад мегӯяд. Ҳаққона ҳами хеди, тӯрими? Ҳама соати ҳамун қайноқ кор менашда корде, тӯрими? Ё соати худаш нашда кор меамада? Шумо ҳам кас омада бедор мекунад, Амирҷон, ҳо Амирҷон, соат 6 шуд мегӯяд, не? Ё ҳам кас мегӯяд? Бобом фақат телевизор моя мебинам. Зе мебинам? Фақат телевизор моя мебинам. Телевизортон мебинам? Зеҳои мебинам, кадом кино? Кинои Звезда Победа. Звезда Победа. Келинпошоям дидамми? Келинпошо дидикшон набуд. Е чӯе? Амам дидика, амам. Аматон маъқул шуд меамада? Зӯр шудастми? Ушкунча ушкунча шуда. Ушкунча ушкунча. Зани якта зана гуфт ки домод Далерҷон гуфт. Ҳам Далерҷон ким буд? Шумо. Ман, а? Ҳозир номам чи? Далерҷон си. Аку бутун Далерҷон шуда намонам, номи худамам ҳа? Че? Номи намедонам. Охири фақат Таҷикшо кисо мегӯям ку. Бо шумо будам ман Баҳо. Навом досам? Эс ба ном досми? Азизам биёд. Кани ҳа. Бо шумо будам ман Баҳо. Сани мегӯяд ки келин Наргиза хон мегӯяд. Як зина. Секин дига ҷавоб рафтида? Сани вай келин мешад тӯйбе. Келин мешад тӯйбе. Келин мешад. Хиёлтон тез тӯй шавад аст ё? А? Ахираш нома гӯми ё неме? Гӯд. Гӯма. Нашуд, а? Эстон номат ҳамеқа унт унт када алка гурехтиду, а? Нашуд. Қабдан дем бу. Номам Баҳоваддин. Бовардиме? Баҳоваддин. Баҳоваддин, а? Пурраш Баҳоваддин хон. Чандта ҳарф шуд дӯст ва? Гуфтазид. Фамилимам гӯме? А? Ҳоҷиев. Ҳоҷиме? Ҳа, худо хоҳад. Чӯне? Ҳоҷиям мешавад? Ҳа? Ҳоҷиев. Ҳоҷиев? Ҳа? Ҳоҷиев Баҳоваддин хон. Ҳарфош мӯҷдосан? Чӣ хел омдид инҷа? Мошинка омдид. Мошинка омдид. Ягон чиз тайёр ка омдидми манда? Зе. Ягон чиз. Зе тайёр ка омдид? Ҳеҷ не. Ҳеҷ чи тайёр ка наметонидми? Зе иди занҳои Ман ҳам ту ягон чиз тайёр ка омдид мефсиям. Масалан, авқот ме, шер ме. А? Не шерам деҳқон ба. Зе будааст? Шерман деҳқон ба, деҳқон. Шери деҳқон ҳай. Шумо вайми деҳқон шуда боз кардидми боғчаве? А? Не, ҳоли утридик. А ҳоли акун, а? Кани ту гуфта ки як қоил кунед маълумотона. Як дида хурсанд шавам. Ман марди деҳқонзодаам, доим ба кор омодаам. Ман бо калиди оҳанӣ заминро зарзам заралӣ. Ту боз ки мехелак гӯед. Ки не да, калид гӯем ҳам ту мемонӣ. Калид гӯед то ҳам ту мемонам. Эхе он тунда дар кор не. Зӯр даст боғчутам. Манам ҷеғ мезанед ми тамошо равам? Кай бавай? Номератон чанд? Номерам чанд? О, таки телевизор мебарод ки ҳам номери телефон кунед. Чӣ шумо телевизорро набаром достакон? Чӯ набаром сиям? Ҳар рӯз баром достиям ку. Набаром достед ку? Хонатон ба ҳар рӯз ҳаям ку. Камаш як рӯз ба 10 бор медидигтон. Келин пошоед. Як гала мебарам. Як гала. Дидам ба сер намешам ман. Сер намешед. Авқот ба сер мешед меқала? Ами авқот ба сер шавед чӯ? Хабар телевизор биям рӯз сер мешед. Дилатон мезиги соли. Монда телевизора. Телевизор ҳаманда ҳай. Ҳаманда. Ва қумрӣ мегӯяд ки қумрӣ қошад ба тракторро меғунҷад мегӯяд. Ҳаққони меғунҷад трактор? Мана шумо гӯед де мана. А якча дидид ку ҳа мана ала чанд бор дидид. Ва қошаш ғоз мегӯяд ки сани вай дадош лабима бодекс кунам чӣ мешавад? Бодекс? Сани хонда мекунам дадош. Ту ҷинними қумрӣ мегӯяд? Ман сӯхтани гандум мебинам қумрӣ занак мегӯяд. Ботекс зеб дигша шумо медонед мехудам? Чӯ хонда кардед? Сен мегӯяд ки миҷима рӯзу хушрӯю кунам татуаж карда мегӯяд. Ту ҷинними? Занак мегӯяд. Шумо татуажам медонед ме? Татуажаш зеб? Миҷи дароз мекунад, чӣ меша пешта? Сани фонарики дароз мекунад, миҷи дароз мешавад. Фонарики? Бе фонарик намешавад? Бе фонарик торик бе. Инҷо ба кадар намонад, қош бе. Қош бе миҷе. Ҷоша элишка. Ане намешавад. Ягон чи тӯҳфа тайёр кардед ме? Хонанги ове. Оли аку мешавад. Оли аку мешавад. Оли вақтаям 2 рӯз. Бит ҳамин. 3 рӯз. 3 рӯз ме? Шумо 8 мартам вай ме? Ҳамин рӯзам вай ме? Тайёр кардан успед мекунед? Рӯзи душанбеам одиқ. Рӯзи душанбеам одиқ. Шумо инҷо кор мекунед беки? Ман десабта мерам. Десабта. Боғча. Айстон буромам на. Худди ҳамин коргар бо гап зад. АЭС мебарод де, 32 сол калон шудааст. Шумо ябо мехоҳед шавед? Мебинед. Акун зе тӯҳфа мекардаги шумо? Гул, гули сурх. Гул, гули сурх. Агар одо буромад мегам. Не? А куҷо гул мегиред? Або чечак мегирам. Аку мегирам. Аку. Куе бо чечки чида? Мана бачон, ман шумо имрӯз бо чечак, бо чечак гуфта мебиёд. Сони бо танга дода, бо иди шумо мешавад. Ҳа, е бо чечка бери танга ва метиҳанд ку? Танга ме. Бо чечака бикунем бо пиёз мешавад. Бо пиёз. Вай дурӯғ қадиям хел. Ҳам бо пиёз шудигиш вай пиёзам биёрад. Вай бо чечак не. Дурӯға бо чечак. Алда. Алда. Калон титомоз вай ки титомоз гуфта мебиёд. Шумо рафтед мегам бо? Бо чечак ба рафтагим не. Не ме? Я бо равед, я анча бизнес ра мерад. Сон десад наравам чӯб. Амма ҳама чиз ёдам мебурад. Ана, офарин. Боғча рафтан дар корам. Сони интернет баравам. Ана, ким гуфт шумо? Агар нахонаги интернет мефсона рафтам? Ким гуфт? Маълумҷонам гуфта. Ким? Маълумҷонам гуфта. Маълумҷонтон? Вай, маълумҷонтон зиёд таъсонда мондиянд шумо? Занҳо аслаш мӯл чизе наз мебинанд? Ҳамин савола ақл ҷавоб дид чи? Кинои ZTV диданми? ZTV зекина? ZTV канал ку индиски нишон медиҳад. Индиски ман боом мебинам, ваҷонам. Ҳа, бовотон мебинам. Ваҷонтон чи? Футбол монед мекунед? Футбол на. Ҳа? Ваҷон вай мебинам, UTV. Зе? UTV. UTV ё RUTV? UTV. UTV. UTV ва аққотпезони мебинам. Бовотон ZTV, очтон UTV. Очам, очам UTV на. Авқотпазӣ. Ман мультик мебинам. Ман шумо ба тӯҳфа гуфта дори хароб бешудиги дид хурсанд мешам. Маслиҳат кадан дакор. Маслиҳат кадан дакор. Маслиҳат кадан дакор. Маслиҳат кадан. Маслиҳат. Дадам мегӯяд, ки ҳама касе шишта маслиҳат кадан дакор. Ҳам дори хароб шуда маслиҳат. Торт биёр, торт, торт. Торт. Зӯр боз мекардид, а? Гапҳои ман гуфтагӣ ман айзод шудагӣ мегӯям. Куҷош ман це гуфтагӣ будам? Гуфтагӣ будед ки ина аз зада наметавонам, я хоб мерат оле. Оле нишон метиҳам ма эпиги кадоски мегӯед. Пеши вай дарон дос мида келин бе. А тӯриде е. Сани қумри дурни ҷевонамде. Чока дос будааст ва дурни ҷевон бе? Керое ин бачата умуман зиндагиш не. Бачата мархи мархи кард, келинта када рақс кард мегӯяд. Ҳай када? Рақс ка метавонист аст фақат. Чон кунем мекун? Сани киноя ва аз било мегӯяд сани гап задан зебуд. Ҳамаша нагӯед. Сани гӯсфанча киштан дакор, хона зиёфат карда, гӯсфанча дакор ме, амма ту киштан дакор. Чизе амма мемекшум, аммо амма ҳадди мои шинос командаги мегӯяд. Рав инҷа халанрисор мегӯяд. Сани гӯсфанча дакор, гӯсфанча будааст. О аби 120 кило буду капчони колбаси тайёр. Колбаси. Колбаси капчони тайёр. Сони зинедон анбас мебурад, шумо кофта хоб мерид. Лаби дарёҳо мемерид шумо. Ман ҳамун ҷонда немефта гӯй не набудааст. Сангои мехӯронӣ. Як дурна оба дидам, не набудааст. Сон рафтам. Ангуштаринга қайб дид. Ангуштарин шикаст. Мушка дид. Мушкадан де? Не шикаст, ман дидам. Сони ишкамам гӯшнамод. Шумо вай бетид, падарка бетид, кел бошвай. Сони ҳамин би мегӯяд. Чиз хост тили телевиз. Далерҷон, iPhone 12 нависам ё iPhone 12 Pro Max нависам. Nokia 12.00 нависи тӯғри мегӯяд, мегӯяд. Тӯриде кистанда ком 12.00 ба тӯри меомдаги пул будде. Pro Max сали гӯяд вазбин. Вазбин. Ҳам худаш вазбин, ҳам пулаш вазбин. Ҳарфо ки мехонам аби бигӯй. Чие? Ве телефоне. Ҳа, ҳарфои мӯл дакор. Барои бехӯрдам. Хоҳед ки тӯҳфа тиям, якта табрик кунем. Тамом. Якта гӯед хушро ки. Модарои азиз. Модарои азиз, идатон ки табрик. Идои омадосигитон ки табрик ҳаматон. Не, хушро гуфтан накарде. Кани ҳа. Идои омадостон ки ҳаматонро табрик. Идои омадосигитон ки омадосигитон ки табрик. Ба шумо шакл. Ҳа биеда ку, қош кунем, метонистед ку. Ба шумо. Ба шумо зебо. Умри дароз. Умри дароз. Тансиҳатӣ. Ҷим. Ҷоғатам ҳайна шумо? Ой, гавзани. Умри дароз. Умри дароз. Тансиҳатӣ. Тансиҳатӣ. Сиҳат саломатӣ. Сиҳат саломатӣ. Умри бобаракот. Умри бобаракот. Хоҳонем. Шитак. Якта хоҳонем гӯед? Не. Якта. Хоҳонем. Ҳаматонро табрик идотон муборак шавад. Ҳаматон табрик идотон муборак. Ва вежона манам хеле гуфтану манам гуфтам. Э, 27 феврал ҳолиам вай мондасти ҳа дилбе. Ҳамихка табрик накардам де. Кирои шумо меки хушрӯ ка табрик кардагитон, ман шумо аку тӯҳфа метиҳам. А номи малош не радист. Як сеткача ана шумо ба мана йогуртҳои аҳамма ба маззаи офарин. Ана офарин барои иштирок кардагитон гуфта. Ана ин кружкашам шумо ба барои чой чо чизҳои ба маззаки. Саломат бошед. Это хай гӯед? Хай. Хай. Рафтам. Мебуридед ме? Ҳашинид буд? Чӣ? Ҳашинид. Ҳоли вақтон васеъ ку. Вақтон танг? Не, шуд.